ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, хеле буд ки мо ҳамхе пойафзолои туркиро шумода пешниҳод накарда будем, навор набуд. Имрӯз ман худам тасмим гирифтам ки барои шумо аз новинкаҳо камакак навор карда партом. И навори мо мешавад аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, чорум ряд, якм дарвоза Пажарка, чорум ряд, анами рақами 268. биёен. Сифаташон хубай. Ман худам шахсан чанд сол шид муштарии ҳамин дуконам. Беҳад сифатҳои баёшон духтарако. Агар кинои корейскиро тамошо кардагӣ бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошонам саб сафедай пластмассӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳад, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ҳамин компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумода миёран метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чиз дигар, ин хоҳари ма дар ҳамин компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар ин ҷа ҳар моҳ шумо харид намекунед, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ҳамин хоҳараки ози ма мепартом, бинанда чанд сум мегирад маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавед. Ина бинед, ҳамин хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27000 рубля. Дар 2 ҳафта, дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат навис ҳамин обуфошон нағзай туркиян, як маротиба мегирен, хеле мепӯшен. Хусусан ҳамино хушрӯанд, ба қувватан, сабукан. Баъд чандиян ино? 380. Кожаи тоза 380 сомон. Ана чанд ранг дора. Ана баъд норко беҳад мада маъқулай норка. Норкоошон бинед чанд расветка омадагиай. Ино чанда? 380 сомон. 450 сомон буд норка. Ози 380 сомон шидагиай. Гарантия. Ҳами хушрӯан ки духтаро намедаран ино. Баъд ина и қисма бинед. Ёям норка, ин модело бо аллакай барои занҳои калон. Чанда ино? Ҳамаш 380 ян норко. Ана ино 380 ин моделои норка. Ё кожаи тозаян. Ана инам дошти? Ям 380. Ана барои муаллимаҳо пластика. Ё чанда? 250. Ана 250 сомон. Ай лайки ай. Хошмандо суроғашона ма гуфтум, хушрӯ гӯш кунен. Метавонед омада аз наздик бинен. Иҷада на танҳо туфли, макасимка, инчунин шлёпкаҳои бисёр доранд. Чандиян ино? Қасабукае 120 сомон. Сабука ки хушрӯ нигоҳ кунед. Чанд расветка дора, платформара касе нағз мебина, марҳамат. Ина ё чанда? Ям 120? 120? Ёш чи? Ино ям 120. Духтарако беҳад сабука. Аз пеш бо омада ки диден, хитон боварӣ пайдо мекунен. Ино чи? Ино ям туркиян? Ино ям 50 сомон. Нигоҳ кунед шлёпкачаҳои фасонаки и сезон. Хулас инамино ҳамаша? Ишам? Инамино ҳамаш 50 сомони духтаракои хушрӯ. Дер накарда аз наздик омада хитон мустақилона бинен. Ёш чи платформа? Ана ино 120 сомон. Мана сиёҳш ҳастай. Мана и ранг ҳастай. Ино ям 120. Мана ино ям 120. Бовар кунед сабука кан ҳамаш. Ино чи? Мана ино ям 120. Ҳамаи борошон духтаро бори Туркияй. Ё 380 на?
ана ин намуда 280 сомон кожа. ана ваё чандан? ана 200 сомон кетичо плетённый сабукакай мана. Инаи туфличо чи? Нейно шлюпкачо. Инаи намудо 160 сомонӣ. бори дигар такрор мекунам, наворе ки шумо ози дида истодаен аз бозори Корбон тарафи Пажарка якум рияд чорум қатор ана 268 дукон омадед як маротиба муштарии дукон кишидед баъд бо раҳмат мегед мада. инан марҳамат. Норка чанд рангаи хушрӯ нигоҳ кунед. Ай сафед сар кардагӣ то дига на баё ранго. Иҷода инчунин интихоби авшашон бисёрай. Медонам ки авшара бисёриҳо мепӯшанд. Марҳамат. Аз ҳамин авша чанд модел доранд. ҳамин авшаҳо аз чанд сум то чанд сум сар мешавад? 150 то 200. авша аз 150 сомон то 200 сомона нарх дорад. хулас омадед духтаракои азиз, бо хушрӯтарак хитон якта ба якта мебинен. кӯдаконашам ҳастай. касе ки мехоҳад омада мебина. бо нигоҳ кунед чи хеле моделакоро порсол надида будама. нав омадай ба фикрам. ҳамино ҳамаш авша. баъд медонен ана ин намудо доранд. ино чанди? 400. ҳамино ҳамаш? ҳамаш 400. ана платформо чӣ фирмае? 400. иҷода ҳам авшаяй платформои новинка, ҳам норка доранд. ҳамашон 400 сомонӣ. ана ино норка. духтарако касе ки ҳамин нора нағз мебинанд, ҳамин намуд фасонора, марҳамат, дариҷаи интихоб васеяй омада аз наздик бинен хитон. баъд ози машмода кӯдаконашонам нишон метам духтаро. инеё чанданд? икалонаё 200. қасабука ки хушрӯе 200 сомон. мана фирмаш тоза туркӣ. чанд ранг дорад. расветкош ҳозирашта ҳастай духтаро. пода аҷоибот хушрӯ местаӣ. 200 сомон. ана кӯдаконаҳошона нишон метиҳем. тоза туркиёша. инай норко авшо чандия ниқа хушрӯчани 130 сомон ҳамаша? бини детскиёшон аҷиба каниам қабақуввате аст ки мана баъд духтаро хелиёшам ҳастай. айно чанди? 40 сомон. ана ино 40 сомонӣ турецки тозаш. диден моллои макан. мужскоям ҳастай шлёпка барои мардакотам духтарако метавонед харидорӣ кунед. ино чанди? 80 сомонӣ тоза турецкиш. бо ҳамин навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. саломат бошед то наворҳои оянда. духтарако ана ин намудора бинен макасинко лайки ино 300 сомонӣ. чанд модел дора, ҳамаш сабукакан варианти асени висени тобистона. мана ҷада чанд хелеш ҳастай.